зиқ шудем мохи бача вақти гап задан нашуд зиқ. онабиби зубайдова ки 5 фарзандаш дар муҳоҷирати меҳнатӣ ва хориҷи кишваранд мегӯяд 5 рӯзи охир дар телефони мобилиаш пулеро сарф кард ки қаблан дар 1 моҳ басанда буд. зиқ шудем мохи бача вақти гап задан нашуд зиқ шудем. 5 та писар дорам ҳамаш муҳоҷират ба. Чанд бор гап мезадед? ҳар имрӯз инаш қити дигар рӯз бяш қити дигар рӯз бяш қити ҳар рӯз будем. аз тасмими бозгашт ба нархи пешина қабл аз ҳама онҳое истиқбол карданд ки мисли онабиби бо фарзандонашон тавассути интернет тамос доштанд. бораи занакӯҳа албатта як иқдоми наст ки интернет пули интернетиро арзон кардан наст. хадамоти зиддиинҳисории Тоҷикистон субҳи 24 апрел қарори ҷанҷолбарангези худро дар бораи афзоиши нархи интернет ва гуфугӯҳои мобилӣ бекор кард. Фармони нав дар пайи амри президент содир шуд ки шоми 23 апрел гароншавии арзиши интернетро лағв кард. ҳоло аксар муштариёни ширкатҳои мобилӣ мехоҳанд бидонанд ки сарнавишти тарофа ва нархгузории хизматрасониҳои пайвасткардаашон чӣ мешавад. бархе бо маблағи зиёд барои 1 сол бастаҳои интернетӣ харида буданд. масъулони чанд ширкати мобилии Тоҷикистон ҳам хабар доданд ки ба зудии тарифа ва нархи пешинаи интернетро барқарор мекунанд. дар масавриди онҳое ки аллакай пайваст шуданд, онҳо низ мувофиқи хости худ метавонанд тарифҳои навро интихоб кунанд. онҳо мувофиқи хости худ тарифҳои нав интихоб мекунанд ва дар доираи ҳамон ба тарофҳои нав не аслан гирем тарофҳои пештара гузаронда мешаванд. чунки тарофҳои пештара аллакай барқарор карда шуданд, аллакай имкони пайваст шудан ба онҳо вуҷуд дорад. онҳое ки пакет харида буданд солона пакет муҳлати 1 сол аст. то 1 сол метавонанд бемамоният истифода баранд. бо қарори хадамоти зиддиинҳисорӣ сар аз 18 апрел нархи интернети мобилӣ дар Тоҷикистон гарон шуд. ин хабар мавҷи норозигиҳоро ба бор овард. гурӯҳе аз фаъолон барои муроҷиати дастаҷамъӣ ба раиси ҷумҳур маъракаи имзоҷамъкуниро ба роҳ монданд. шаҳло иброҳимова яке аз ташаббускорони ин иқдом буд. онҳо хостанд бо ирсоли мактуб ба президент барои поин овардани нархи интернет таъсир расонанд. якум рӯз ҳама имзо гузоштан нағз буд, дуюм рӯз фишорҳо сарф шуданд, лекин ман гуфтам ки мо то охир мерасонем. баъде ки мо ҷамъ кардем беш аз 600 нафар имзо гузоштан, буданд одамое ки дар дуюм рӯз фаҳмидан аз фишор занг зада ба ман гуфтанд ки ҷои зисти мо тоза кунен, чунки метарсиданд ки ягон проблема ягон дар сари онҳо нарасад. амри президент барои бекор кардани фармони боло бурдани нархи интернетро гурӯҳи натиҷаи эътирозу нороҳатиҳои мардум медонанд, аммо бархе мегӯянд ин иқдом суолҳои беҷавоби зиёд дорад. 2 моҳ пеш созмоне гуфта буд мо дар раддабандии нарх, суръат ва сифати интернет дар ҷои паст қарор дорем, аммо ҳоло ҳама хушҳоланд аз оне ки мо ба ҳамон нархи гарони пешина ки розӣ набудем баргаштем. ман шахсан ба нархи пешина розӣ нестам. гоҳ-гоҳе дар ҳолати зарурӣ интернет мехаридам. ширкатҳои мобилӣ мегӯянд гузариш ба низоми пешина аз ҳоло шурӯъ шуда метавонад то 2 рӯзро дар бар гирад. Зарангези Наврӯзшоҳ, Шодмони Атим, Озодӣ, Душанбе.